ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали мо. Хушомадед ба видеои имрӯза. Умед дорам ки камакакам боша писандтон мегардад. ҳозир ман мехоҳам дар иҷа ба шумо анами хел куртаҳои туркиро нишон дода нархоша фаҳмонам. Беҳад куртаҳои хушрӯ, сифатошонам нағзан, баъд анамин ваёшон стилошон хушрӯ вай бинед. Аз анамин клеточный ва сафед 290 сомонан ино. Инаи дигариш бошад ранги джинс метова. иш арзонтаракай. хоҳед агар метавонем мо дастрас кунем 180 сомон. Икабутуш. И видеора ма аз тарафи Мираж 7/12 ба навор гирифтагӣ ҳастам. Марҳамат, касоне ки мехоҳанд омада бинанд ва худшон мустақилона харидорӣ кунанд. Тарафи Мираж 7/12 5 ряд. Иҷада инчунин анами хел ҳиҷобу абаяҳои туркӣ ҳастае ки нархошон 490 сомон. Беҳад сифатҳои хуб доранд ва моделошон аҷоиб хушрӯ аст. бинед чӣ қадар бисёрай. Размерашон то размери 52-54 набинед. Ана ин остинош турияй, вале анами вай дора астагиш чихол дора наметова. Марҳамат. Бисёр ҳам олидухтагӣ ҳаст. намино ҳамаш туркӣ. Аз ино ваёшон ҳаст мисол дуюм сорта ва ё арзонанд. ана ин бардови чанд ранг дора, моделиш беҳад модели хушрӯ. бинед чӣ қадар фасонаш аҷоиб омадагӣ ҳаст. материалаш тобистонай тунукай. ана иҷада сериш. инчунин анамин намудош ҳаст. инош камакак ғафстараканд. ино ранги спортстил омадагиан алакай. и ғафстар барои тирамоҳу ваяй 450 сомай ғафстаракошон. барои тирамоҳу баҳорай ин ғафстаракош. ана ин рангшам ҳаст. дӯстони азиз, агар хоҳед мо доставка мекунем. ана ин намо 220 сомона. аз и агар дар ёд дошта бошед, чанд видео пеш буд рангҳои зиёд. ҳозир кам мондагиай ва чӣ хеле ба мо гуфтанд рӯзҳои наздик бо бори нав мебиёя инода ва ма омада иншаллоҳ ки ба навор гирифта нишон метиҳам ба шумо ки чӣ қадар рангҳои ҳархела омадай. ҳозир бошам хел паплинои дизайнерскиро хостум ба шумо нишон тиҳам. якум сортоша ҳам сангиш, якум сортай ҳам доингиш, якум сорти ғафси хушрӯвай 170 сомон дизайнерскиёш. ва намин намуд тигро омадагӣ ҳаст. аз 100 сомон сар мешава то 170 сомона нархаш. анамин ваёям амхе аз 100 сомон сар мешава. анамин нусхаҳои атласӣ то 150 иш то 150 сума. бинед. ба мо нависед кадомиш дар кор аст. доставка мекунем, бо мефаҳмонем кадомиш чӣ нарх дора. ана ин зардоям амхе. ино ҳамаш доинг якум сортанд. рости дӯстони азиз, ҳозир анамин нусхаҳо ҳама намудуш биромадагӣ ҳаст ва оно арзонанд. вале ине ки ҳозир дида истодаед, ино мисол доинг якум сорчанд ва инчунин анамун сангчоошам якум сортанд. набинед. иноям амхе аз 100 сомон то 150 сомонай. и паплиное ки дида истодаед. нархи 3 метрша дар назар дорам ва ин видеора дӯстони азиз ман аз Корвон тарафи Пажарка 012 якум ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. рости дӯстони азиз, анамихе тигри ва дубайскира 2 видео пеш ман нишон дода будам. тигри анамун тёмниша як намудша беҳад нағз харидан. ҳозир боша хостам ин рангошам биромада, ин рангошам нишон тиҳам. марҳамат, агар барои шумо дар кор бошад, тигриё аз 120 сомон сар мешавад то 180 сомона. набинед. то 150 сомона тигриш бахшиш зиёд. марҳамат, анаихе дизайнерскиё ҳаст.
ино доинган. Гулои нав буд. Баъд ма гуфтам як ба навор гирифта ба шумо нишон дидем. Бинед дизайнерскиян 170 160 дизайнерскиёам хеле нарх доранд. Янамун озир санги одиш овезон буд. Авай санги одиша иҷа боша ҳамаш дизайнерскиян. Дубайский шолку анамин ин дубайский паплин. Ин паплин беҳад хушрӯай. Бисёр духтарако курта кардагиян. Аҷоиб куртаи хушрӯомадагиай, зебанда. Ва намин намуд паплинава ма як видео пеш нишон дода будам. Ҳозир дизайнерскиш биромадай. Бинед 170 сомон.